дуруд ҳамватанони азиз, ду сухан ман шуморо дар барои иҷозат барои кор ва social security гуфтанӣ ҳастам. Чӣ ин ҳаст ва чӣ гуна чӣ тавр шумо гирифтан метавонед иҷозат барои кор ва social security. Social security ин карточки, ин рақами шахсӣ аст, рақами иҷтимоӣ ва рақами андозӣ ҳаст, ки одам ба ҳамон рақам кор кардан ҳақ дорад дар Америка. Одаме ки ноқонунӣ ҳаст дар Америка, ӯ ҳаққи кор кардан дар Америка надорад, лекин аммо барбир одамо кор мекунанд ба кеш, яъне ба пули нағд. ҳозир ин хел корҳо рӯз ба рӯз кам шуда истодааст ва агар ягон кас одамро ноқонунӣ кор мегирад, штрафи калон дорад. Ба ғайр аз social security боз work authorization дода мешавад. Ин ду қоғаз дар як вақт мебиёяд, дар дута конверти ҳар хела мебиёяд, дар тақрибан як вақт. Муддаташ мубайнаш мумкин 10 рӯз бошад, мумкин 20 рӯз бошад, мумкин 1 моҳ бошад, лекин дар муддати як вақт мебиёяд. Ин дута қоғози ҷудоям дар корӣ барои одамое ки омадан дар Америка зиндагонӣ кардан ва кор кардан. Читав шумо метавонед ба ин дута махсус документ қоғозатонро споридан ва муроҷиат кардан аз давлат. Шумо ин дута қоғозро фақат аз иммигратсионный сервис Америка пурсидан метавонед ва ба UISS раво мекунед ин дута қоғозро ва ба формаи I-765. Формаи I-765ро пур кардан зарур аст ва ғайра дигар қоғозҳое ки шахси шумоя исбот мекунандая пуш карда равон кардан дар кор аст ба USCIS. баъд аз он шумо аз USCIS қоғози хабар мегиред ки қоғози шуморо онҳо қабул карданд ва баъд аз ки онҳо ин қоғози шумо ҳамашро нигоҳ мекунанд ва ё ба шумо дигар қоғоз равон мекунанд ки approval маъно чӣ маъно дорад? Approval маъно дорад ки ва онҳо иммигратсионный сервис қоғози шумо нигоҳ кард ва иҷозат дод барои work authorization ва social security гирифтан. баъд аз он шумо рақами шахсӣ андозӣ мегиред, поштакати қабул мекунед ва ҳар ду қоғаз ба шумо мебиёяд. ин қоғаз, ин рақам шумо ба як умра дода мешавад ва ҳамин рақама шумо ин рақами шахси шумо мебошад ва як умра ин рақамро истифода мебарад. Как шумо грин карта мегиред, шумо social security дигар мекунед. Унҷо дар social security наменависанд ки with work authorization гуфта.